дуруд бинандаҳои азизи телевизиони мусиқии тоҷикистон, шаҳнавоз, барномаи набзи наворо манзуратон мегардонем. воқеан матни суруд агар муҳтавоеро доро бошаду оҳанги он бо садои созҳои мусиқӣ корбаст шуда бошад ва ҳамзамон овозхон онро бо самимияти хос замзама кунад, суруд метавонад зуд ба дилҳо роҳ ёбаду писанди омма гардад. қобилият ва ҷустуҷӯ, интихоби матни воло, муваффақияти овозхон дар ҷодаи санъату ҳунар аст. истеъдоди волои овозхонӣ ва маҳорати баландро танҳо дар чеҳраи навбатии набзи наво хоҳед дид. ин лаҳза ба меҳмонии барномаи мо ташриф овардан ҳунарманди ҷавон Мавзуна Маҳмадзода. шуморо саравар ба студияи барномаи набзи наво хушомадед мегӯем. саломат бошед. ва чӣ хеле ки медонем шумо аллакай бо якчанд сурудҳои худ ба дили мухлисони хеш ҷо доред. чун барномаи мо фарҳангиву фароғатӣ аст, беҳтар аст ки дар оғоз як пора сурудеро баҳри мухлисон ва аҳли нафароне ки ин лаҳза мо шуморо тариқи телевизиони мусиқии тоҷикистон шаҳнавоз тамошо доранд тақдим карда бошед. сараввал ба кулли тамошобинон ва кулли мухлисони худ саломи худро арз мекунам ва якчанд мисра суруд замзама мекунам. бошад. ваъдаатро интизорум ту биё ба хонаи ман, тоқати дурид надорум ёри пурбаҳонаи ман. ваъдаатро интизорум ту биё ба хонаи ман, тоқати дурид надорум ёри пурбаҳонаи ман. боз алам дар сина дорум, боз ой дида борум, дили сода шуда ошиқ, чӣ кунум чора надорум. оқубат ба доми ишқ ма гирифтор шудум, оқубат ба доми ишқ ма гирифтор шудум. ба ғаму дарду бало шабу рӯз ёр шудум, ба ғаму дарду бало шабу рӯз ёр шудуме. хеле хуб, ташаккур мегӯям барои иҷрои як суруд дар оғози барнома. воқеан суруд агар бо самимият ва ба таври касбӣ аз ҷониби овозхон сароида шавад ва метавонад он суруд ки ба дили мардум маъво гирад, ки мардум онро тезтар ки писанд кунанд. атрофи ҳунари овозхонӣ ва оҳанг, хосат дар жанри шашмақом, назари шуморо фаҳмида бошем. ман аз хурдӣ ба сароидани суруд шавқ доштам ва ҳама вақт дар ҳама вақт ман суруд месароидам. чӣ вақти бозӣ бошад, чӣ вақти кори хона бошад, ман аз хурдӣ завқ доштам. хуб, бисёртар дар боғчаи кӯдакона, ман бисёртар дар консертҳоямон суруд месароидам. тавре ба мушоҳида мерасад бештари сарояндагон дар мавзӯъҳои гуногун, яъне ки тарона месароянд. мавзӯъҳое ҳаст ба мисли ватан, модар, ишқ ва чанде дигар. мехостам бифаҳмам ки Мавзуна Маҳмадзода ба кадоме аз ин мавзӯъҳо шавқи бештар дорад? ташаккури зиёд, саволи беҳтарин. ва ҳама намуд сурудро сароидан мехоҳам, чӣ модар бошад, чӣ ватан бошад, чӣ дар бораи ишқ муҳаббат бошад, ман ҳамаашро кӯшиш мекунам ки аз ӯҳдаш бароям. бисёр ба ман писанд аст. бештар ба кадом мавзӯъ таваҷҷӯҳ доред? ростӣ сурудро аввал гӯш мекунам, мазмунаш ба ман писанд ояд ва суруд барои ман беҳтарин аст. яъне гуфтаниед ки шумо дар дил хоб мавзӯъ агар муҳтавои матни он ба шумо писанд бошад, метавонед ки замзама кунед. ҳамин тавр? ростӣ фарқ надорад, жанри шашмақом бошад ё фалак бошад ё эстрадни бошад. дар ҳама жанрҳо суруд мехонед? албатта. беҳтарин. бисёр иштирок кардам дар чорабиниҳои мактабӣ, ман дар он ҷо албатта иштирок мекардам. яъне ки ҳар чорабине ки аз масалан ҷониби маъмурияти мактаб ба шумо пешниҳод мешуд, шумо яъне ки иҷро мекардед? аввал ман дар мактаби
шаҳри Роғун. Дар он ҷо то синфи 4 таҳсил кардам ва дар он ҷо як озмуне баргузор гардид. Ман дар он ҷо ғолиб баромадам ва маро ба мактаб интернати миёнаи махсус санъати ҷумҳуриявӣ ба номи Миррат Латоев даъват намуданд ва мо дар ин ҷо аз синфи 5 то синфи 11 дар он ҷо таҳсил намудем ва баъдан аз он ҷо ба консерваторияи миллӣ барои хониш омадем. ин дам ҳарф мезанем атрофи суруде ки бо яке аз сарондаҳои маъруф замзама кардед бо номи анор анор. яъне ки пешниҳоди ин суруд аз ҷониби кӣ шуд ки шумо якҷоя ин сурудро замзама кунед ба таври дуэт? саломат бошед. ин пешниҳоди рости Қурбон Алиев худи онҳо буданд ки аввалан сурудашро пешниҳод намуд ва гуфтанд ки ҳамин хел суруд ман бояд бо шумо сароям агар зид набошед. рости аввал ман зид будам, гуфтам ки намехонам ва баъдан розӣ шудам. дар ин ҷо сабабҳо бисёр буданд ки чӣ пешгирӣ мекард. масалан баъдан ман розӣ шудам, сурудро сароидем. метавонед як пора намин сурудро пешниҳоди бинандаҳои азиз намоед ба таври зинда? бале. марамат. ҳой анор анор биё ба болинам, шабнам гули нор биё ба болинам. анор анор биё ба болинам, шабнам гули нор биё ба болинам. дар шаби тор биё ба болинам, истора шумор биё ба болинам. дар шаби тор биё ба болинам, истора шумор биё ба болинам. санъаткор бояд як суруде кард агар байни мухлисони худ писанд ояд, бояд аз пайи кӯшиша шавад ва ғайрат кунад ки бо сурудҳои нав ба нав эҷод кунад ки мақсад сурудҳои нав эҷод кунад ки мухлисон сурудҳои нав ба нави ҳамон сарояндаро интизор мешаванд. Сароянда бояд аз пай сурудҳои нав ба нав шавад. яъне ки бо як суруд наметавон ки пайваста дар дили мухлисони хеш ҷо гирифт. пештар ҳарф задед пиромуни яъне ки жанрҳо, гуфтед ки дар ҳама жанрҳои мусиқӣ қобилияти иҷрои суруд, яъне ки замзамаи сурудро дорам. ин албатта ин муваффақияти худи овозхон аст. яъне ки на ҳар овозхон метавонад ки дар ҳама жанрҳои мусиқӣ суруд замзама кунад. яъне ки яке аз жанрҳое ки воқеан жанри побарҷо аст, яъне ки то имрӯз нигоҳ дошта шудааст ва худи шумо ҳам дар ин жанр суруд хондаед, ин жанри шашмақом аст ва паҳлӯҳои гуногунеро дорост. ҳамин тавр? бале. яъне ки ба ҷуз аз ин жанр бо дар жанрҳои дигар масалан замзама мекунед? албатта. метавонед як порча суруд дар жанри шашмақом иҷро кунед айни ҳол? бале. хуб, марамат. то боди саборо ба гулистон гузарӣ ҳаст. то боди саборо ба гулистон гузарӣ ҳаст. مرغانی چمن را برهی گل نظری هست. مرغانی چمن را برهی گل نظری هست. ناامید نباید شدن است گردش ایام. هر شام که آید زی پی آن سحری هست. هر شام که آید زی پی آن سحری هست. تشکر. جستجو تلاش ایجاد آهنگ‌های نو و استعداد بلند آوازخوانی
мехостам фаҳмам ки баҳри ривоҷи ҳунар кадом аз ин гуфтаҳо дар мадди аввал аст ба назари шумо? ба назари ман одам санъаткор ё фарқ надорад. Дар ҳамон ҷодаи худ аввалан бояд истеъдоди баланд дошта бошад ва баъдан масалан ҷустуҷӯ мекунад, талош мекунад, сурудҳои нав эҷод мекунад, шеърҳои нав эҷод мекунад. Дар мадди аввал истеъдоди баланд меистад ва баъдан аз пайи ҷустуҷӯи дигар шеърҳо ё ин ки сурудҳо мешавад. дар чор жанр суруд мехонед, аслан бо кадом хусусият фарқ мекунад? оё мушкил нест дар жанри опера суруд замзама кардан? ба ман аввал мушкил буд. хуб, барои ин ки ман санъатро намефаҳмидам. Ман аз хондани опера на он қадар бохабар будам ва баъдан дарс гирифтем аз устодони ҳунар ва баъдан хондани опера ба ман фикр мекунам на он қадар душвор шуд. дар барнома як бахше дорем бо номи ҳозирҷавоб. ҳар қаҳрамоне ки меҳмони барнома мешавад новобаста аз сину сол дар бахши мазкур иштирок мекунад. саволҳо бошад он қадар мушкилӣ надорад ва танҳо атрофи санъату ҳунар муваффақиятҳои худи шумо дар анамин самти интихоб карда, дар ҳамин роҳи интихоб кардаатон аст. ва омода бошед, шурӯъ мекунем. ҳозирҷавоб аз номаш бармеояд ки ҳар саволе ки ба шумо пешниҳод мекунем шумо метавонед зудтар посух гардонед. шурӯъ мекунем. иҷрои суруд, пухтани таомҳои миллӣ, кӯшиши навохтани созҳои мусиқӣ, таваҷҷӯҳатон бештар ба кадом аз инҳо равона аст? қариб ҳамаш? бештар кадом таомҳоро мепазед? рости ҳамашро қариб. чанд сози мусиқиро менамозед? рости дутаашро. як сурудро ба ду жанр хонда метавонед? бале. хуб, марамад. ҳей рафтанакот ғубор бигирад дили ман, эсад гиряи зор зор бигирад дили ман. ҳе мардумо меган гиря накун меояде, е мардумо меган гиря накун меояде, е кай ояду кай қарор бигирад дили ман, е кай ояду кай қарор бигирад дили ман. акнун бо жанри опера. ای رفتنکات غبار بگیرد دل من، صد گریه زار زار بگیرد دل من. ای رفتنکات غبار بگیرد دل من، صد گریه زار زار بگیرد دل من. مردمو میگن گریه نکن میآیده، مردمو میگن گریه نکن میآیده، کی آید و کی قرار بگیرد دل من، کی آید و کی قرار بگیرد دل من. мегзарем ба саволи дигар. варзиш яъне ки таҳти навои марғуб, яъне ки давидан зери мусиқӣ.
کار با سایت های اجتماعی و یا تماشای برنامه های موسیقی یا فیلمی که اساسی آن را موسیقی تشکیل دهد. خاص شما کدام از این گفته هاست؟ مقصد کدام شد گوش میکنم؟ بار دیگر تکرار میکنیم. ورزش تحت نوای مرغوب، کار با سایت های اجتماعی و یا تماشای برنامه های موسیقی یا فیلمی که اساسی آن را موسیقی تشکیل دهد. خاص شما کدام از این گفته هاست؟ همه کارم قریب با موسیقی. با سایت های اجتماعی نیز میپیوندید؟ بله. تقلید، زمزمه سرود در ژانرهای مختلف و یا اجرای سرود با زبانهای غیر، کدام از این قابلیت ها را دارید؟ همش را. یعنی که کپی خوانی میکنید؟ میخوانم راستی. تقلید نیز میکنید؟ بله. با کدام سرآینده تقلید کرده میتوانید؟ به همش قریب. مثلا؟ قریب همش. تشکر. میگذاریم به سوال دیگر. کار با کامپیوتر و دیگر تجهیزات تکنیکی، توصیه، کمک بهر نوقدمان، کدام از این عامل ها را اینه که به خود روا میبینید؟ کمک میرسد. تشکر. اجرای سرود از هنرمندان نکنام، نقش بازیدن در فیلم هنری، نواختن سازهای تاری، کدام از این گفته ها را به خوبی از عهده‌اش میبرید؟ نقش بازی کردن. هر وقت یک فکر در سرم است، میخواهم نقش دختری که از هیچی نترسد. با شما تشکر برای اشتراک در بخش حاضر جواب برنامه و همچنین در برنامه نبض نوا. و خوب است که در فرجام برنامه یک سرود را به طور زنده پیشنهاد مخلصان خویش و مخلصان سرشمار برنامه نبض نوا نمایید. سپس با شما خیر خوش میکنیم. سلامت باشید. پروانه دارم تو اگر گیری دیگر یار، در سری هر تار مویم دارم خریدار. قهر تو را ناز تو را بی نازم یار، قهر تو را ناز تو را بی نازم یار. بس دیگه بچه نکه تناز بسیار، بس دیگه بچه نکه تناز بسیار. تشکر برای شرکت و ابراز اندیشه ها در برنامه نبض نوا. بار دیگر خوش آمدید. سلامت باشید. تشکر. از این منبر، از این استودیوی برنامه نبض نوا چی گفتنی در انجام برنامه بهر نفرانی که ما و شما را تا این دم تماشا کردند؟ سلامت باشید. به همه مخلصان خود روز خوش و سربلندی، خوشبختی و بگذار در همه جاده ها سربلند و موفق باشند. با شما نیز تشکر. بار دیگر خوش آمدید. سلامت باشید. بیننده های گرامی، اینجا رسیدیم به پایان برنامه نبض نوا. با شما خوشی، روزگار و سعادت و اقبال را تمنا داریم. تا برنامه های بعدی شاد و موفق